Honda CR-V, солаш 2009. Чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Мошин дуни шаҳр ба гаштагӣ, дохили шаҳр ба. Ин намуд аз қафои мошин. Дохили салона барои шумо маълумот медиҳем. Ин дохили салон: чор электропакет, центр замок, сиденья ш лифт, яъне коробка ш автомат, ду airbag ҳои пеш, CD плеер, ҳама наворотҳои ин замона, мультирул. Пробег аш 154 ҳазор километр. Сиденья ҳои ду пеш лифт, мана, чӣ хеле ки дида истодед, сиденья ҳои пеш обогрев ябора, мана. Мани ҳолати салони кафои мошин бисёр ҳолаташ хуб. Мана, мани минибар. Мана. Ин багажишам мебинӣ, ин багажи мошин якта баллон запаска ш аст. Мотор 2.4, 4 WD, сӯзишворӣ бензин. Расход аш 10-12 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 130 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 92 755 60 60. Toyota Camry, солаш 2019. Мошин европейка мебошад. Чӣ хеле ки дида истодед, балонаш дар ҳолати хуб. Чӣ хеле ки медонем, мотораш 2.5, сӯзишвориш бензин. Бо истода мегӯем, яъне намуд аз кафои мошин. Умуман, мошин вагонный, ҳолаташ бисёр хуб. Дохили салон, чӣ хеле ки дида истодед, чор электропакет, центр замок, борт компьютер, климат контроль, мультирул, яъне коробка ш автомат, титроник, стоп старт. Пробег аш 19 ҳазор километр. Мошин бисёр гаштагӣ не. Яъне ҷои калиташ стоп старт, ҳама наворотҳои ин замона. Ин сиденья ҳои пеш обогрев, бо пеши ваянда мини барашай. Ин боз сиденья ш лифт, лифт. Бисёр ҳолаташ хуб. Ин ҳолати салон кафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ман ин электропакет, ман ин бо сиденья ҳои қафошам обогрев. Ин қафош, мана, чор патроник ҳои қафош. Мотор 2.5, сӯзишвори бензин. Расход аш 7,8 литр 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодем, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 280 ҳазор сом, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 93 3 то 8 88 38. Боз як BMW тройка, солаш 92. Ин намуд аз қафои мошин. Ин BMW-ҳо лекин хизмат кардагӣ. Дохили салон ин инҳо CD плеер дорад, коробка ш механик, мени дута сиденья ҳои пешаш обогрев. Пробег аш 369 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ё бо капотчаам кушоед, ако. Ҳа. Мотор ду, сӯзишвори газ, бензин. Расходаш нӯта даҳта сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дидаистодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 14 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 608 07 77. Toyota RAV4, Bitta shularida. Солаш 2013. Ин баллонаш дар ҳолати хуб. Оинаи сиёҳ, шиша. Дохили салон чор электропакет, центр замок, мультирул, ин борт компютер, ҳама наворотҳои ин замона, климат контрол, обогрев сидений, ва ин коробкаш автомат, Титроник. Пробега 62 000 километр. Ин рӯлошам лифт, ин сиденьёшам лифт. Полный сиденьё обогрев мебошад. Ин дохили салони қафои мошин. Инҷа минибар, мана чӣ хеле ки дидаистодем, минибар. Ин ҳолаташ бисёр хуб. Ман ин шторкаҳои қафош, ин якта баллони запаскаш нав. Пушташам лифт. Чор поддонникҳои пеш, чор поддонникҳои қафо. Мотор ду, сӯзишвори бензин, расходаш 10 литр ба 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дидаистодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 240 000 сом, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 720 00 48. Мерседес Бенз, солаш 2010, С класс, 204 кузов. Ин баллонош дар ҳолати хуб. Ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон чор электропакет, яъне кнопкаҳои оина чоши регулировка мекунӣ, яъне сиденьёш лифт. Ин центр замок. Ин бортош компютер, ҳама наворотҳои ин замона, CD плеер, коробкаш автомат, Титроник. Ду аэрбэги пеш, климат контрол, пробегаш 192 ҳазор километр. Мультирул, яъне рӯлош лифт, рӯлошам лифт. Сиденьёшам ҳамаш лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Инҷа мана минибараш. Сиденьёш кожаный мебошанд, бисёр дар ҳолати хуб. Мотор ду, сӯзишвори бензин, расходаш нӯта сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дидаистодед, ҳолати мотори мошин. Ма мошин вагоне мебошад, дар ҳолати хуб. Нархи мошин 150 ҳазор сом, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 830 03 03, 92 767 33 77.